наврӯз яке аз ҷашнҳои таърихӣ ва фарҳангии миллати тоҷик буда, ҳамчун рамзи офариниши ҳаёт, оғози тозаи зиндагӣ аз давраҳои дур то имрӯз расидааст. Мардуми мо ин мероси аҷдодиро бо пайравӣ аз суннатҳои некаш ҳамасола ҷашн мегиранду гиромӣ медоранд. Ба ин муносибат дар муассисаи давлатии таълимии литсеи касбии техникии нақлиёти автомобилии шаҳри Душанбе ҷашни Наврӯзро дар сатҳи баланди идона ва шукӯҳу шаҳомат ва бо риояи анъанаҳои миллӣ ва суннатҳои қадимаи Ниёгон таҷлил намуданд, ки дар он тамоми устодони донишҷӯёни ин даргоҳ ширкат варзида, ҷашни зебои баҳорро бо густурдани дастурхони наврӯзӣ ва бо қироати шеъру суруд ва рақсу бозӣ истиқбол гирифтанд. Устодони муассиса дар баромадҳои худ тамоми донишҷӯёнро ба фарорасии соли нави аҷдодӣ Наврӯз ва баҳори гулбасар табрику таҳният гуфта, онҳоро дар рӯҳияи эҳтиром ва гиромӣ доштани ҳама гуна анъанаҳои миллӣ ҳидоят намуданд. баҳори хуҷастафай дар сарзамини мо омада расидааст. Аз ин рӯ дар тамоми мамлакати мо, дар гӯшаву канори мамлакати мо имрӯзро ҳама истиқбол мегирад. Дар литсеи касбии нақлиёти автомобили шаҳри Душанбе ин рӯзро қайд мекунем бо як ташаббуси ҳамаи хонандагон ва ҳамаи муаллимоне ки дар инҷо иштирок доранд, барои эҳё кардани анъанаи гузаштаи мо дар инҷо мо дастархонҳои миллӣ офаридем, ки расму оини мо дар инҷо нишон дода мешавад ва барои боз ҳам насли наврасе ки ин анъанаро мебинанд, мероси мо абадӣ хоҳад монд. дар ин фасли шукуфои баҳор дар саҳни идонаи муассисаи мазкур гулдухтарони тоҷик либосҳои зебои миллиро бабар карда, бо дили гарму саршор аз шодиҳои баҳорӣ ва сурудани суруди суманак дар гирди хони наврӯзӣ ҷамъ омада, ба саҳни маҳфил ва фасли рӯиданҳо баҳор ҳусни дигар зам намуданд. омад баҳори хуррам бо рангу бӯи тиб, бо 100,000 нусҳату ороиши аҷиб. ҷашни Наврӯз яке аз қадимтарин ҷашнҳои мардуми тоҷик мебошад, ки ин ҷашнро 21 март қайд мекунанд. ҷашни Наврӯзро дар ҳамаи минтақаҳои Тоҷикистон бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн мегиранд. Мардуми тоҷик дар ин ҷашн бо либосҳои рангоранги идона, яъне бо либоси куртаи чакан ҷашн мегиранд. онҳо аз он меболанд, ки ҷашни Наврӯз бо ҳама назокату зебоияш ба диёри биҳиштосои Тоҷикистон ва мардуми фарҳангдӯсту зебоипарвари тоҷик пайванди таърихӣ дорад. Зеро Наврӯзро маҳз ниёгони мо дарёфтаву онро ҳамчун сари соли нав, тағйирёбии куллии табиат, фасли кишту кор ва хуррамиву сарсабзӣ аз умқи таърих то имрӯз ҷашн мегиранд ва ин дар сарчашмаҳои зиёди илмиву адабии аҷдодони мо таҷассум ёфтааст. ҳамчунин аз ҷониби ҳамаи ихтисосҳои муассиса суфраи наврӯзӣ бо таомҳои миллӣ оро дода шуда буд, ки ин нишони таваҷҷӯҳи бевосита ба суннатҳои аҷдодон ва пос доштани анъанаҳои деринаи Ниёгон аст. бояд зикр намуд, ки дар даврони соҳибистиқлолии кишвар бо фароҳам омадани фазои сулҳу субот ва таваҷҷӯҳи ҳамешагии раҳбарияти кишвар ба фарҳанг, ҷашни Наврӯз ҷилои тоза касб кард ва феълан он дар миқёси ҷумҳурӣ бо ҷалолу ҷамол ва шукӯҳи волову зебо истиқбол меёбад. дар қатори дигар муассисаҳо дар филиали донишгоҳи миллии таҳқиқотии технологӣ МИСИС дар шаҳри Душанбе ба истиқболи ҷашни Наврӯз маҳфили идона баргузор гардид ва хони наврӯзӣ бо таомҳои миллӣ густурда шуд. гузашта аз ин, дар замони соҳибистиқлолии мамлакат ҷашни Наврӯз бо ташаббусҳои муттасили пешвои тоҷикони ҷаҳон Эмомалӣ Раҳмон ва дигар кишварҳое ки ба Наврӯз ва суннатҳои он бастагӣ доранд, мақоми байналмилалӣ гирифт. имрӯз баҳори ҷомасабз ва Наврӯзи фархундапайро на танҳо дар дохили кишвар, ҳамзамон дар дигар кишварҳои ҷаҳон ва ҳатто дар сартосари сайёра ҳамчун фарҳанги умумибашарӣ бо дили гарм пазироӣ мекунанд, ки ин боиси хушнудиву саодат аст.